Салом алейкум. Нурулло Алиев. Иншаллоҳ ки пага бой дорам. Мо ина мардуми Тоҷикистон ҳама каса ина саргавона мусфед дедушки педушки ҳама каса короче мухлисите. Ине ман шахсан мухлисет ҳастам ки 2021 сол дар бои Кирилл мухлисит кадаги будам. Агар ёд дошта бошӣ да короче ина бача мо так что пага ҳам иншоаллоҳ канам хеле мухлисит мекунем. ҳама каса гуфтанем ки муваффақият шай ба дасти ба сари баланд ба дасти баланд ба парчами Тоҷикистон беватана баргардем. мо ҳама каса мардум мехоҳем ки сарбаланд шай. Тоҷикистон ба